ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 21099 сар шудагӣ то Hyundai Elantra ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ будем, дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 140 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. якум, дӯстони азиз, як бародар бисёр хоҳиш кард ки як мошини фурӯшӣ дорам. марҳамат Hyundai Accord аст. соли бароиша 2007 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш бензини холӣ мебошад, газа вообще дидагӣ нестай. объём моторш 4 литра. коробка передач механика. нархи мошин 36000 сомония. ин нархи охирин шаyd дигар арзон намешавад гуфтагия. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагия ки ҳама аҷош 100% ягон ҷой задагӣ пусидагӣ надорад. дӯстони азиз, кондисионерш 100% кор мекунад. ях агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. дуюм, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Hatchback ки соли бароишаш 1994 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём моторш 1.6. коробка передач механика мебошад. нархи мошин 22000 сомония. ба рубл бигардонед 156000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш Hatchback. мошина гуфтагие ки состояниши зури баде. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм, Daewoo Tico соли бароишаш 1996 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҳисор. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём моторш 1.0 литра. коробка передач автоматика мебошад. нархи мошин 12000 сомония. ба рубл бигардонед 85000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, моторш нав кардагия. агар харидори аниқ бошед, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум, Hyundai Porter соли бароишаш 2001 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуросон. нархи мошин 45000 сомония. ба рубл бигардонед 320000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. панҷум, Daewoo Lacetti соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём моторш 1.6. коробка передач автоматика мебошад. нархи мошин 36000 сомония. ба рубл бигардонед 256000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, задагӣ пусидагӣ неста. чиқеле ки мебинед тозаак тофтеса. кондисионерш 100% кор мекунад. 4 та балони нави дигар дорад. телевизор магнитол
задни камера боздошта. Агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон мебошад. шашум, Opel Caravan Простой соли бароишаш 1993 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 21 000 сомония. ба рубл бигардонем 150 000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, гуфтагия бием бинем, боз муомила дорад, срочна фурӯхта мешавад. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шуда, барои ҳамин қадар мефурӯшемша, састаяниш беҳтарин аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад иваз 21099 ки соли бароишаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 0.6, коробка передач механика. нархи мошин 9000 сомония. ба рубл бигардонем 64 000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, 4 баллони нав дорад. мотораш инжектор мебошад. аккумулятораш пачка гуфтест. документош ҳамин моҳ тамом мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо то охириш тамошо мекунем. ҳаштум, Hyundai Elantra соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач автоматика мебошад. нархи мошин 62 000 сомония. ба рубл бигардонем 441 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ноҳум, Opel Duty соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 22 000 сомония. ба рубл бигардонем 156 000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш седан. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса састаяниш беҳтарин аст. моторш экотек мебошад ки агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. даҳум, Nexi Daiwo соли бароишаш 1994 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 13500 сомония. ба рубл бигардонем 96 000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст, кузаш седан мебошад. мошина нахаду гуфтеса 10 моҳи дига сурок дорад документош. аккумулятораш нав мебошад, хадавоишам навай. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Opel Caravan Простой соли бароишаш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
сӯзишвори бензин газ мебошад, авиомотораш 1.6, коробка пердач механика, нархи мошин 25000 сомония, ба рубл бигардон 178000 рубл мешавад. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрании шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. Mercedes Sprinter соли бароиша 2007 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 110000 сомония. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворо то охир тамошо мекунед. 13. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J ки соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, авиомотораш 1.6, коробка пердач механика, нархи мошин 34000 сомония, ба рубл бигардонед 242000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш хатишбек. мошина ҳамаҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, ҳамаҷош радной мебошад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. тораш прастой мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед.